муносибатҳои оилавиро, муносибатҳои падар, модар, фарзандро, хештаборо кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба танзим медорад. Инчунин дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси бевосита пешвои миллат қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд қабул карда шудааст ки ҳамаи мо огоҳ ҳастем. маҳз ҳамин кодекс ва қонун моро водор мекунад ки мо ҳамчун инсон, ҳамчун шахс бояд ҳуқуқу иқтидориҳои худро, ҳуқуқу иқтидориҳои дигаронро эҳтиром кунем, риоя кунем ва ба он амал кунем. аз ҷумла дар кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар қонуни мазкур низ қайд карда шудааст ки падару модар ӯҳдадор аст, вазифадор аст нисбат ба фарзандони ноболиғи ғайри қобили амали худ ғамхор бошанд, меҳрубон бошанд, онҳоро аз ҷиҳати моддӣ маънавӣ дастгирӣ кунанд, таъмин кунанд, инчунин дар хароҷотҳои иловагӣ низ иштирок кунанд ва саҳми худро гузоранд. айнан ҳамин ҳолат дар вақти пиронсолии падару модар аз ҷониби фарзандоне ки болиғ ҳастанд, болиғи қобили меҳнат ҳастанд, нисбат ба падару модаре ки пиронсол ҳастанд, эҳтиёҷ доранд, онҳоро аз ҷиҳати моддӣ маънавӣ дастгирӣ кунанд. ин ҳолат ҳам дар кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳам дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълими тарбияи фарзанд пешбинӣ карда шудааст. доир ба суоли пешниҳод кардаи шумо ман умумӣ карда гуфтанӣ ҳастам берун аз қонун. барои чӣ ҳама фарзанд мегӯяд? зеро одаматҳои мому ҳаво падару модар надоштанд. онҳо низ фарзанд гуфта омаданд. аксарият дар зиндагӣ ҳама фарзанд мегӯяд. лекин падару модар мегуфтаги одамҳо ҳастанд, лекин кам ба назар мерасад. аз ҳисоби надонистани қонун, аз ҳисоби надонистани дини мубини исломе. лекин ба ҳар ҳол нисбат ба падару модар ҳеҷ кас ҷои онҳоро иваз карда наметавонад. падару модар барои фарзанд қиблагоҳ ҳаст, бузург ҳаст, шахсиятҳои нотакрор ҳастанд. чӣ қадаре ки дуои онҳоро гирем, чӣ қадаре ки ба хизмати онҳо бошем кам аст. яъне ман дигаронро намедонам, масалан шахсан худам ҳар субҳ, ҳар саҳар бо дуои падару модар кори худро сар мекунам ва худохоҳад то қадри имкон зиндагии мо пешрафт истодааст. бисёр хуб. ҳалномаҳо бо дуо зинда ҳастем. баҳсҳои судӣ ҳам ҳастанд дар ҳамин маврид? албатта. доир ба баҳсҳо ҳаминро гуфтанӣ ҳастем ки албатта дар инҷо дуруст қайд карданд падару модар дар муҳоҷират ҳастанд, дар таълим тарбия нигоҳ намекунанд ё ки масалан масъалаҳои амволиро, меросиро ҳал намекунанд. дар ҳақиқат ин масъаларо дар зида будан кардан дар кор аст. вақте ки шахс зинда аст дорои ҳуқуқу озидои худ мебошад, яъне аз ӯҳдаи ҳама ҳуқуқҳош баромада метавонад. вақте ки инсон вафот мекунад ӯ ягон корро карда наметавонад. барои ҳамин ҳам дар зинда буданаш бояд ҳама масъалаҳое ки дар зиндагӣ ҳаст, муаммоҳое ки масалан ба монанди мерос, амвол, умуман тақсимотро дуруст ба роҳ монда пеш аз ҳамун баҳсҳоро пеш аз фафтидан ҳал кардан хубтар аст. доир ба алимент бошад, ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, дар зиндагӣ кам ҳастанд, лекин таҷрибаи мо ба назар мерасад ки ҳастанд падару модароне ки аз фарзандони худ алимент талаб карданд. ин дар қонун ҳаст, дар моддаи 88 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон, чӣ хеле ки дар боло қайд кардам, яъне таъмини падару модар аз ҷониби фарзандони болиғи қобили меҳнат, яъне дар пиронсолӣ падару модар ҳуқуқ дорад аз фарзандони худ нафақа талаб кунанд. албатта ин талаботи қонун аст, мо ин ба такя карданмо шарт нест, лекин онро мо ҳамчун вазифаи албатта қонун ҳаст, қонун ҳурмат канда эҳтироф канда, лекин қоидаҳои одамгарӣ ҳастанд ки мо то ба қонун расида нарафтан ҳаминро аз рӯи виҷдону инсофу имони худ амал карда онҳоро ба ҷо оварда хизмати падару модарро бояд ҳама вақт чӣ гӯем ба ҷо орем.